салом алейкум дӯстони азиз. созе нағзен грандиозной акция барои шумо. ипекои фасон 400 сомон. ина марҳамат успед кунен. акция рафтестай кам мондагиай барои ҳавай акция кардагиан. инами ипеко пешанс будан 600-500 буд. ҳозир донаш 400 сомон барои шумо. марҳамат духтаракор аз продажа дига арзон намешава. ҳамин 3 рӯз давом мекунад. давоми ҳамин 3 рӯз успед карден марҳамат метавонед аз анамино дархост кунед. беҳад хушрӯвай доставка дорем. марҳамат хоҳишмандо нависен доставщик музанакай сурат напурсед илтимос ин серияй сурат напурсед. ина айрӯи ҳамин видеоҳом скриншот карда равон кунед. доставщик бурда мерасонатона. доставщик мон занакай духтаракои хушрӯ. бинен гила фасони гила диден чӣ хушрӯвай бо чанд та расветкаяй. ин нарх ягон ҷода нест. инаи савсша бинед бо аҷоиботай бирюзовый хушрӯи бадай сангошона бинед чӣ хушрӯ задагиай. хулас 400 сомоне. ипеки оригинал 400 сомон. 600 сомон кам набудан ҳамино духтаро навораи пеш агар тамошо карда бошен. ина ҳозир боша барои шумо ино ҳамаш 400 сомон. успед кунен духтарако. касе ки ипек гир буд марҳамат ипекои хушрӯ инами 3 рӯз 400 сомонӣ. мана ана баъд ҳаст бо инаи игл гило бисёранд. то охира тамошо кунен ҳамаш фасонанд. манаи кабучам аҷоиботай диден. кабучам беҳад хушрӯвай диден. фасони баъд электро. дӯстони азиз, касоне ки дар русия ҳастен кори шумо осон шид. барои тӯю маъракаҳо бисёр вақт чодару анамин пояндоз дигар чизо мепурсиден. марҳамат ман шуморо бо як бонуи зебо шинос мекунам. дар русия ҳастанд ва ина бинед сабатҳои хушрӯи арӯсона, сандуқ, чодар, ҳар он чизе ки барои тӯи дар кора ино доранд в наличӣ. либосҳои шаҳу арӯс ҳама чи ҳастай. баъд куртаҳои тайёр доранд. инчунин хушон дузандаянд. куртаҳои беҳад фасон медузанд. сандуқ ина чодара бинен чӣ хушрӯ. хулас ҳама чи ҳаст. метавонед дархост кунед духтарако. ҳам доставка доранд, ҳам метавонед инора чӣ гирен прокат гирен. ина сабату чодару либосҳои арӯсиро прокат гирен. баъд дузанда ҳастанд. беҳад куртаро хушрӯ медузанд. либосҳои арӯсиро анамихе куртаҳои барои ҳаррӯзара дастархонҳо доранд. хулас ҳамаи чи в наличӣ духтарако. метавонед дар муддати кӯтоҳ ҳаминора гирен. рақамашон ҳаст дар рӯи экран. барои маълумоти бештар хучонда муроҷиат кунен. дар бораи нарх навош, дар бораи мисол чанд рӯз доставка мешава. ин маълумота аз хучон метавонед пайдо кунед. бинед чӣ бо материалҳои хушрӯ доранд. ина курпачӯҳои фасон доранд. хулас ҳамаи чи доранд. ҳамаш в наличияй. электро кабути фасон диден. ина аи кам мондагиай неки ма ай ҳаст 3 рӯзда мерасонем. 3 рӯзда ина успед кунед духтарако. инами 3 рӯзда шумо ина меёра ҳамин нарх метавонед харидорӣ карда. ипеки оригинал касе орзуи ипек гирифтан дошт. қимат буд ипек. ҳозир арзонтар шид. нисбатан арзонтар шид. ина нигоҳ кунед. диден ин цвета оригинали ипека бинен чӣ хушрӯ янамуд мулоимай купра ипекои оригиналай. баъд сангша нигоҳ кунед чӣ хушрӯ задагай. инора без сангш худаш 500 сом буд. ҳозир боша сангдор. инам хе фасон 400 сомон. ина ҷакардаи туркия. дона дорем лекина. дона. И ҷакардаи турецки 2 дона мондагиай. иноем ҳамун нархан 400 сомон. лекин расчётотона гирен ки 2 дона мондагиай. ина марҳамат. ина ям хушрӯан. сёнка доштем ку 400 чанда. ана ҳозир 2 дона мондагиай. ям 2 та мондай гилш хушрӯай евростилай 400 сомон гирифтан шо. наврӯз мо навор доштем тамом шид. ман аз инам 2 дона мондагиай. иам хушрӯи бадай духтарако. марҳамат хоҳишмандо метавонед аз ино дархост кунед. ва духтарако ира бинен фасониша аҷоиботай. бо ҳам хушрӯай материалш ай чанда дорен ҳаста 2 дона. иам 2 та мондагиай духтаро успед кунен. беҳад фасон. ина 400 сомон. аввалгиё то 3 рӯза пура дорем. кадомиш ки дар аввали наворай ҳастанд. ина ино 2 таи мондагианд. диден ҳамаш хушрӯ 2 донагӣ мондагиай. успед кунен. инами 3 рӯз ҳамёра харидорӣ кунед. ишам 2 доная. ира бинен қафасонакай аҷоиботай духтарако. иам 400 сомон. мана ишам 400 сомон. и 800 сом буд туркӣ. ина ҳозир боша 400 сомон. марҳамат духтарако.
اینا دتایی موندگی کدامش که معقول میشوه همین در وقت اسکرین شات کرده از روی اکران ما درون کنین مش مدت دستف میکنیم ایش ببینین بو اینا میره میدونم که بسیاری کوفته بودن همه گلا 700 800 سوم بود حاضر باشه یک تا دتایی دیگهش مونده اکسه 400 سومون مرامت سنگ ببینین اخی سنگ ببینین چه سنگش رو زدگی منه اجای بود گل سنگ انا ای جاکاردا و ایرا مرزون کردن ایرام گیرن دخترکو انا ای جاکاردا ترکیه ام راس پراداژا ایرا دایدم موجه چند سوم بود 850 سومون بود اینا بعد 600 شید اینا هازی باشه 400 سومون شده دیدین ایام کمانه ایام کمان اینا دخترو روز ممکن رسونیم 3 روز ده میرسونم نگاه کنین عجیب بود خوشروی بدن اینا جاکاردای فسان نرخشان 400 سومانی دخترکو کرتای توی نمیکفتن اینا بیاین درخواست کنین مش مدر روان کنیم فقط دستافکا داریم التماس سروغن نپرسن دخترکوی خوشرو فقط دستافکا کچ کار میکنیم اینا صورت هم میتونند از روی نمی نوار گرفته پرتوین اینا ایجا کرده توریتسکی توزای من ببینید چه خیلی های ایش خولا بایدو باش دیزاین بود نه ایش ببینید با ایش هم همین نرخ دو دستیان دیدین 400 سومون ای خیلی نرخ یگان جدا نیست برد میکنن عجایب سالقین میگیرم و خود منایی کرتا کدگیم سالقینر میگیرم کرتاش سالقینی خوش رو میگیره جا کرده بزیر نمیشود دوختون هم خستوی نیمیستم منه خلاص تماشا بینانی عزیز کدامش معقول میشه و اسکرین شات کرده پرتوین همین 3 روز ده اسپیت کنید من امروز کوشش میکنم ویدیو را در او گذرانم که شما اسپیت کنید خریدنده